Портер 2, соли барориш 2015, дӯстон, вагонный. Ин ҷои борти мошин, дӯстон. Ин состоянии баллонош. Ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ман, дӯстон, дохили салони мошин ду электроайна, оничош электрони қат мешавад. Салон топ тоза, коробка механика, мантифон, кондитсионер ҳамааш ай, дӯстон, мана. Нархш 120 ҳазор сомон футосиям, мошин боз муомила мешавад, дӯстон. Телефон барои маълумот 93 810 00 07, занг мезанем. Мошин нархи дастрас ки савдо карда мегирем, дӯстон. Лайка фаромӯш намекунем. Kia Bongo 3, дӯстон. Соли барориш 2018, вагонный. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Ин состоянии баллон, состоянии ҷои борти мошин. Ин состоянии баллонҳои мошин, дӯстон. Ин баллони запаска. Ана ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дӯстон, дохили салони мошин ду электроойна. Салон топ тоза, коробка механика, мантифон, кондитсионер ҳай, дӯстон, мана. Мультирӯл басбол. Харидорон маълумот мекунем, мошин омада боз аз наздик мебинем. Маъқул шудик бошад, телефон ка маълумоти бештар аз худим соҳиби мошин мегирем, дӯстон. 150 ҳазор сомон футосиям, мошин боз муомила мешавад, дӯстон. Телефон барои маълумот 93 810 00 07, занг мезанем, мошин нархи дастрас ки савдо карда мегирем. Портер 2, соли барориш 2017, вагонный, дӯстон. Объем мотор 133 CRD. Ин ҷои борти мошин, дӯстон. Ин состоянии баллонҳои мошин. Мана ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дӯстон, дохили салони мошин ду электроойна, оничош электроника. Коробка механика, мантифон, кондитсионер дорад, дӯстон, мана. Мошин топ тоза. Нархи мошин 120 ҳазор сомон футосиям, мошин боз муомила мешавад, дӯстон. Телефон барои маълумот 92 928 38 38, занг мезанем. Мошин нархи дастрас ки савдо карда мегирем, дӯстон. Лайка фаромӯш намекунем. Портер 2, соли барориш 2015, мошин вагонный, дӯстон. Мотор 133 CRD. Ранг сабзсафед, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, дӯстон. Мана ин ҷои борти мошин. Ин состоянии баллонҳои мошин. Мана ин намуд аз қафои мошин, дӯстон. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ман дохили салони мошин ду электроойна, оничош электрони қат мешавад. Коробка механик, мантифон, кондитсионер дорад, дӯстон. Салонҳо топ тоза. Нархи мошин 120 ҳазор сомон футосиям, мошин бо муомила мешавад, дӯстон. Телефон барои маълумот 92 806 00 00, занг мезанем. Мошин нархи дастрас ки савдо карда мегирем, дӯстон. Лайка фаромӯш намекунем. Ман, дӯстон, Портер 2, соли барориш 2015, вагонный. Мотор 133 CRD. Ранг саф сафед, мошин дар ҳолати хуб. Мана ин ҷои борти мошин дӯстон. Ин состоянии баллонҳои мошин. Мана ин намуд аз қафои мошин дӯстон. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электрооина, оиначааш электроник қад мешавад. Салон топ-тоза, кожаный сиденьяҳо, коробка, механика, мантифон, кондитсионер ҳамааш ай дӯстон. Маълумоти бештара боз занг зада аз худи ҳамин соҳиби мошин мегиритон. Махсуслиги бошад. 115 000 сомон футосиям мошин боз муомила мешавад. Телефон барои маълумот 93 83 06 00 занг мезанем. Мошини савдока нархи дастрасро мегирем дӯстон. Лайка фаромӯш намекунем. Портер 2 Портер 2 соли барориш 2014 вагон дӯстон. Мотор 133 CRD мана автомат ёфтем барошон. Портери автомат. Ранг сабз сафед, мошин дар ҳолати хуб. Мана ин ҷои борти мошин. Мана ин состоянии баллонҳои мошин дӯстон. Мана ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электрооина, оиначааш электроника қад мешавад. Сиденьяҳо кожа топ-тоза, коробка автомат. Мантифон, кондитсионераш ҳай дӯстон, мултирӯл. Нархи 115 000 сомон футосиям боз мошин муомила мешавад дӯстон. Телефон барои маълумот 92 718 70 40 ба занг мезанем. Мошин махсуслик бошад, нархи дастрасро савдо карда мегирем дӯстон. Лайка фаромӯш намекунем. Портер 2 соли барориш 2014 вагони дӯстон. Мотор 133 CRD. Мана ин ҷои борти мошин. Ин состоянии баллонҳои мошин дӯстон. Мана ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салони мошин ду электрооина, оиначааш қабл мешавад. Салон топ-тоза, коробка, механика, мантифон, кондитсионер дорад дӯстон, мултирӯл. Хелдоро ҳайтоми мана Портер. Любителои Портер бошад, лайка фаромӯш намекунем. Краскаш родной футосиям, нархаш 120 000 сомон боз муомила мешавад дӯстон. Телефон барои маълумот 92 718 70 40 ба занг мезанем ё ин ки 92 722 95 99 занг мезанем. Ислом ака боз нархи дастрасро савдо карда мегирем дӯстон. 120 000 боз савдо мешавад. Портер 2 соли барориш 2008 вагони дӯстон. Авион мотор 126 CRD. Ман ин ҷои борти мошин дӯстон. Ин состоянии баллонҳош. Мана ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ду электрооина, салонаш топ-тоза, коробка, механика, мантифон, кондитсионерам дорад дӯстон. Пробегаш 345 000. Сардору ҳайтони марҳамат мекунем. Портере омда агар мақбул бошад наздик мебинем. 105 000 сомон нархша гуфтосиям боз муомила мешавад дӯстон. Телефон барои маълумот 92 642 92 44 занг мезанем, мошин боз муомила мешавад. Ман дӯстон Портер 2 Чордара ёфтем барои шумо. Чордара гирид мегӯед, чордара объем мотор 126 CRD. Ин ҷои борти мошин, дӯстон. Ин солаш чанд ошно? 9 2009 бас солаш. Ана ин намуд аз қафои мошин. Ин состоянии баллонҳои мошин, дӯстон. Салони қафои мошин топ тоза. Арӯш бо чиҳол задагӣ будия. Салони пеш 4 электрооина. Коробка механика, мантифон, кондитсионерам дорад, дӯстон. Пробегаш 253 ҳазор. Нархш 115 000 сомон футосиям боз муомила мешавад, дӯстон. Номер барои тамос. Номер чанд? Номер телефон? 92 820 04 04 94 04 94 92 820 04 94 ба занг мезанем. Маъқул шик бошад, нархи дастрасро мошин савдо карда мегирем, дӯстон. Лайка фаромӯш накунед. Портери чордара марҳамат мекунем, успед мекунем. Портер 2 соли барориш 2010, дӯстон. Мотор 126 CRD. Ранг сабз сафед, мошин дар ҳолати хуб. Мана ин ҷои борти мошин, дӯстон. Ин состоянии баллонҳои мошин. Мана ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салони мошин ду электрооина ончош қалб мешавад. Сиденья кожа, салон топ тоза, дӯстон. Коробка механика, мантифон, кондитсионерам дорад, дӯстон. Пробегаш 193 ҳазор. Дӯстон, нархи мошина 105 000 сомон футосиям боз мошин муомила мешавад, дӯстон. Телефон барои маълумот 92 847 80 85 ба занг мезанем. Мошина нархи дастрас ки савдо карда мегирем. Лайка фаромӯш намекунем, дӯстон. Ман, дӯстон, Портер 2 соли барориш 2007, дӯстон. Интеркулер. Мотор 126 турбо, простой бас. Портер чордара. Ин ҷои борти мошин, ин состоянии баллонҳои мошин, дӯстон. Мана ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ин дараш сахт, дӯстон. Ин коробкаш механик бас, мошин гарантияш ки 100%. Нархша 90 000 сомон футосиям мошин боз муомила мешавад, дӯстон. Документош набудааст. Документ 5000 бошад, 5000 бо арзонтар карда медодиям мошина. Нарх телефон барои маълумот 92 761 49 94 ё инки 92 905 90 90 занг мезанем. Мошина боз арзон карда нархи дастрасро мегирем 90 000, дӯстон. Мана успед кунедтон, лайка фаромӯш накунедтон. Ман, дӯстон, Портер 1 барои шумо ёфтем. Мана ранг сабз сафед, мошин состоянияш вообще зӯр, идеальный, чёткий. Мана ин ҷои борти мошин. Заводичи истодааст, хел хел соатчабон чёткий кор кардааст. Коркуниҳош зӯрам ба ҷош 100%. Мана ин намуд аз қафои мошин, дӯстон. Дӯстон, ин состоянии баллонҳои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ду электрооина, дохили салон топ тоза, дӯстон. Мана, коробка механика, кондитсионер, магнитофонам доштааст, дӯстон. Мана, пробегаш 236 000. Портер 1, успеть кунитон, мошин нархи дастрасӣ гирифтан. Нархша 70 000 сомон футосиям, боз мошин муомила мешавад, дӯстон. Документош ай мекун, документҳо ай мекун нестанд, документош набаст, дӯстон, худатон кара мегиритон. Телефон барои маълумот 92 670 20 68, занг мезанем, мошин нархи дастрас ки савдо кара мегирем, дӯстон. Лайка фаромӯш намекунед. Ана, Портер 1, соли барориш 1999, дӯстон. Состояние мошин топ тоза, зӯр, дӯстон. Мана, ин ҷои борти мошин, ин состояние балонои мошин, дӯстон. Мана, ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дӯстон, дохили салони мошин ду электрооина, салоно топ тоза. Ана, дӯстон, харидору ҳайтони любителои Портер 1, марҳамат кунитон, мошини тозаи аз даст мефурӯшем, дӯстон. Нархша 70 000 сомон футосиям, боз муомила мешавад. Документҳо ҳамааш 100% солона, дӯстон. Телефон барои маълумот 99 32 88 80 ба занг мезанем, мошина нархи дастрас ки боз савдо кара мегирем, дӯстон. Успеть кунитон, лайка фаромӯш накунитон.